салом алейкум дӯстои азиз, подписчикои мо. Чӣ тавре ки шумо медонед, ман меҳмонӣ омадам инаки иҷа шаҳри Гезеке, Германия. Ака ози ма самбуса мекунам. Самбуса форидестай ма меҳмонему, хумон ба хумон тайёр мекунем ба дили худмон. Дӯстои азиз, имрӯз мо самбуса мекунем. Барои самбусаи мо чӣ лозим аст? мо барои самбуса об, орд, намак, як дона тухм, барои хамир, каме равған. ҳозир ай ҳамаи маҳсулотҳои будагӣ мо ҳозир аввал хамир мешурем. Хамиршуриро ҳаматон метонед. дӯстони азиз, тавре дидем мо хамир шуридем. Аямо маҳсулоти будагӣ даҳанша мепӯшем ва мемонем. дӯстои азиз, хамири мо маста. акнун аз паси чӣ мешавем? Фаршу пиёзу спец ҳамаро мекоем тайёр мекунем. яъне ки имрӯз самбусаи мо пуштия. кадбонои азиз, ака ҳар кас секрети хича дорад. дар фарш шакар мерезем. як қошуқча шакар, мурч, анай хеле зира будай дар Германия. нигоҳ кунем маҳида кадагӣ ва намак, яъне ки ҳатман дар фарштон як қошуқча шакар андозе ба маззатар мешавад. рафтем ака, ма ҳозир фарша тайёр кунам. кадбонои азиз, ака хамири мо камакак дам гирифт. ҳозир мо ҳар як хамира тӯна када дар рӯш камтар равғани ҳамин обычни маска-паска немеша ки мо рулет вори печонда хамири слоёне мекунем. дӯстони азиз, чун ман як даста сиёҳка дорам, барои нишон додан натонистам. намихе хамира тӯна мекунем, равған шакли рулет мекунем. ҳозир ана ҳамихе ҳар якташа ҳозир мебирем. кадбонои зебои мо анамин тарз ҳамаша мо ҳозир мекунем тайёр карда. барои омода кардани самбуса тайёраш мекунем. подписчикои азизи мо, ина мо хамира тӯна кардем. ака гӯштора мемонем. хай самбусаро ҳар кас ҳар хел мепечонад. ҳозир гӯштора мемонем ҳар якташта ва аз паси печондан мешавем. дӯстои азиз, ҳозир мепечонам, бо нишонтон метам. кадбонои азиз, ина мо самбусамона печондем. ана ака зардии тухм мекунем ҳар якташа ва ба духовка мемонем. самбусои меҳмонии мо қариб омода шуд. дӯстони азиз, мо ба духовка мемонем дар ҳарорати 200-250 градус. дӯстони азиз, кадбонҳо самбусаи мо шуд. дӯстони азиз, самбусаи мо пухт. анаи хел самбусаи бекунҷид, барое ки кӯдакои иҷа намехӯранд. кӯдакои мо ҳамин хел бо мо бошед. худованд нигаҳбонтон. аз ҳамаи шумо хоҳишмандам ки лайк монед, обуна шавед. ягон камбудӣ бошад, бахшиш бо мо бошед.